салом бонувони зебо, подписчикои нав, апаҳо, хоҳаро, модаро, ба ҳама салом худро мерасонам. имрӯз мехостам як рӯзи дар рӯзи куртадӯзиамро ба шумо навор гирам. Ҳамин рӯз бо хоҳарам, апам, се касе ки мо дузанда ҳастем, анами куртаҳоро духтем, камтар танқисӣ кашидем. Велюр қин аст, рости гап, ҷиянчаам ки тӯй дорад, куртаи арӯсишро духтем. Мана бинед аз қафои ин чихел мусораш бисёр мешавад. Вақте ки нигинро меканем, бо велюрш мехеза. барои ман қаз намегирам ай велюрро, ҳам рости гап камакак аллергия дорум. Бароям хоҳарам ёрдам доду, апамам ёрдам дод. Мана изороша духтем, буд кардем, дар изорош гӯқа азоб накашидем. дар ҳамин курта камакак танқисӣ кашидем, барое ки нами куртаҳо нами гилош ғам медудтия, материала меқапа партофта намеиста. Куртара ки духтум буд кардам. ду курта мана куртаи коричневӣ, ҳардушам ҳам хеле велюри нигинадор аст. ҳардуша ҳамин рӯз худо ба шукр буд кардему. дарам навор гирифта, насиб карда бошад дар YouTube мепартом. ин куртаи оддия бе вытичка, даҳани куртаи тайёр кардам, болои ҳам монда. Пора мекунем, ранги ҳар вақти намехел, лав домани аст, таги домана полукруг намезанем, барое ки гулош мерава. Ба каме аз барош мегирем серавно, барои кашол мешава. Барои камакак тагша серавно гула медурурем нукуша. Мана баъде ки духтам, болои ҳам гузошта, ҳам ранги ҳар вақтина меркаро гирифтам. ин рости гап камакак ғам метияю, хай духтанаш қину, неки пӯшиданаш беҳад фасон. Мана рости гап нигоҳ кунед, куртаро духтем, оли дарзои дастиамро нагирифтам. Мана остинро аввал кушод карда будем поёнша, камакак аму сангош вазбинӣ кард, бо тангтар кардем. Мана бинёбе кашида меистанд, хеле намепартоя хушрӯ, ба ҳар ҳисобе хушрӯ омад. Мана лави домана гулоша аз барош камакак гирифтем, нугош дуромад. Ана дар инҷо вытичка, вақте ки остинро часпондам, баъд якҷоя қапида аз пеш то пушта вытичка кардам, ки ҳамин ду бари курта кашол наиста. Инҷа баъд нигиноша, муҳроша мечаспонем, баъд дарзи дастиро меканем. Ана аз пуштам бинед, ан хел вытичка кардагим, аз пеш то пуштам хел вытичка омадагия. Ана куртаи моам буд шид. Курта хушрӯ омад, ана дар танаи арӯс хушрӯ омад. ҳама тарафа кӯшиш кунӣ, ҳама чӣ мешава хоҳаро. Гапи шумо, фантазияи шумо, ба ҳамаи шумо барори кор.